Илияда Илдир ҳунарманди машҳуре ки моро бисёртар бо тахаллуси назликӣ дар филми «Қавл» нақшоварӣ кардааст мешиносем. Илияда Илдир 10 феврали соли 1996 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Истамбул гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи онҷоро низ хатм кардааст. Падари ин ҳунарманд аз шаҳри Анқара мебошад. Илияда Илдир инчунин як бародари дигар низ дорад. Бародараш аз ӯ 2 сол хурдтар аст ва номи ӯ Арда мебошад. пас аз хатми мактаб Илияда Илдир ба донишгоҳи бо номи IDP дар факултети актёрӣ дохил мешавад ва пас аз чанд муддате ӯ донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад. Илияда Илдир аввалин таҷрибаи худро дар сабти рекламаи David Smart ба даст овардааст. пас аз он дар рекламаҳои дигар аз ҷониби брендҳои машҳур бо монанди Coca-Cola, Inventaste ва Ego ҳунарнамоӣ кардааст. Илияда Илдир бо як ҳунарманди турк бо номи Алиҷан Окумуш муносибат доранд. ӯ мухлиси калони китобҳо ва филмҳои Гарри Поттер аст. Илияда Илдир овозхони дӯстдоштаи бо номи Ҷастин Тиберлейр дорад. Мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Илияда Илдир нақшоварӣ кардааст. Илияда Илдир аз соли 2016 то соли 2017 дар силсилафилми Ашк Лафтан Анламаз бо тахаллуси билге нақшоварӣ кардааст. ва боз дар филми Савашчӣ яъне ҷанговар нақшоварӣ кардааст. аз соли 2017 то соли 2019 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Суз яъне Қавл бо тахаллуси назлӣ нақшоварӣ кардааст. соли 2019 бошад ӯ дар силсилафилми Сефири Кизӣ ҳунарнамоӣ кардааст. Айбукет Пусат 25 феврали соли 1995 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳунарпешаи ҷавон аст, вале бо истеъдод мебошад. ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Анқараи Туркия гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи онҷоро низ хатм кардааст. Айбукет Пусат дар оилаи татарҳо ба дунё омадааст. номи вай бо забони татарӣ чунин маъно дорад: ҷанговари нуримоҳ. Айбукет Пусат фаъолияти худро аз раққосагӣ сар карда, донишгоҳи балет ва рақси Истамбулро хатм кардааст. дар аввал ӯ дар театри опера ва балет кор кардааст. пас аз чанд сол ӯ дар озмуни Мисс Туркия яъне зебосанами Туркия иштирок мекунаду ва соҳиби ҷойи сеюм мешавад. баъди гирифтани ин ҷоиза ӯ ба касби моделсозӣ шурӯъ мекунад. Айбукет Пусат аввалин маротиба дар силсилафилми Меджезер бо тахаллуси Элиф нақшоварӣ кардааст. баъди чанд муддате ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Суз яъне Қавл бо тахаллуси Баҳар Булут Тарасу нақшоварӣ карданро шурӯъ намуд. баробари нақшоварӣ кардан ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. бисёриҳо бар он ақиданд гӯё Айбукет Пусат бо Толга Сариташ яъне Явуз ишқварзӣ мекунад, вале Айбукет Пусат гуфт ки
мо танҳо дӯст ҳастем. Айбукет Пусад дӯстдоштае дорад, вале ба касе дар бораи дӯстдоштааш чизе нагуфтааст. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Айбукет Пусад нақшофарӣ кардааст. Айбукет Пусад аз соли 2013 то соли 2015 ӯ дар силсилафилми Меджезер бо тахаллуси Элиф нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2017 ӯ дар силсилафилми Оҳайд Беним бо тахаллуси Зейнеб нақшофарӣ кардааст. соли 2015 бошад ӯ дар силсилафилми Пеш Кардеш бо тахаллуси Зеҳрӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2016 ӯ дар силсилафилми Фамилия бо тахаллуси Беоғлу нақшофарӣ кардааст. аз соли 2017 то соли 2019 ӯ дар силсилафилми машҳур бо номи Суз яъне Қавл бо тахаллуси Баҳар Бутлу Карасу нақшофарӣ кардааст. соли 2018 ӯ дар силсилафилми Шаҳин Тепеси бо тахаллуси Верда нақшофарӣ кардааст. аз соли 2018 то соли 2019 ӯ дар силсилафилми Ҳер Эрде Сен бо тахаллуси Селен нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар силсилафилми Капи бо тахаллуси Нардин нақшофарӣ кардааст. соли 2021 бошад ӯ дар силсилафилми 50 МД нақшофарӣ кардааст. Ямур он ҳунарманди машҳуре ки моро бисёртар бо тахаллуси Суки дар филми Қавл нақшофарӣ кардааст мешиносем. Ямур он 4 ноябри соли 1995 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Истанбул гузаронидааст. Ямур он аз хурдӣ бисёр шавқу ҳавас ва истеъдоди баланди ҳунарӣ дошт. ӯ ҳанӯз дар синни хурдсолӣ буд ки вориди дунёи филмҳо ва силсилафилмҳо шуд. баъди хатми мактаби миёнаи савдаи Ускидар ӯ боз мактаби касбӣ ба номи Бекозложиксро хатм мекунад. аз сабаби ӯ бисёр истеъдоди хуби ҳунарӣ дошт, аз ҳамин сабаб аз синни 4-солагиаш вориди филмҳо ва силсилафилмҳо шуд. Ямур он аввалин маротиба соли 1999 дар силсилафилми Фанатик нақшофарӣ кардааст. айни ҳол агар мо номи ин ҳунарманди пурмуваффақро дар китоби Гиннес ҳам нависем, хато намекунем. худи Ямур айни ҳол 25 сола аст ва ӯ зиёда дар 27 филмҳо ва силсилафилмҳо нақшофарӣ кардааст. вақте ки ӯ дар силсилафилми Суз яъне Қавл нақшофарӣ карданро сар кард, ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. ва инчунин ногуфта намонад ки Ямур он то ҳол оиладор нашудааст ва ягон дӯстдоштае надорад. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Ямур он нақшофарӣ кардааст. Ямур он соли 1999 дар силсилафилми Фанатик ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2001 ӯ дар силсилафилми Пенҷереден Кар Гериёл ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2002 то соли 2004 ӯ дар силсилафилми Зерда ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2004 бошад ӯ дар силсилафилмҳои АБ Истанбул бо тахаллуси Зайҷан, Ҳазиран Геҷеси бо тахаллуси Кучук Ҳавин, Ҳузул Адамлар бо тахаллуси Наз, Кал Гузу ва боз дар силсилафилми Мави Юриа нақшофарӣ кардааст. соли 2005 ӯ дар силсилафилми Медине бо тахаллуси Медине нақшофарӣ кардааст.
соли 2006 бошад ӯ дар силсилафилмҳои уз эврад ва боз дар силсилафилми орма четесӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2010 ӯ дар филми элдевар ҳаят бо тахаллуси илкай нақшофарӣ кардааст. аз соли 2011 то соли 2013 ӯ дар силсилафилми алемин кирали бо тахаллуси аҳсен кирал нақшофарӣ кардааст. соли 2013 ӯ дар силсилафилмҳои кучук ямед ва боз дар силсилафилми нардео эдимлер нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ӯ дар силсилафилмҳои сунгурлар бо тахаллуси элиф ва боз дар силсилафилми танклар нақшофарӣ кардааст. ва худи ҳамон сол яъне соли 2014 ӯ дар силсилафилмҳои янет сарналан яъне марди разил бо тахаллуси зуҳро ва боз дар силсилафилми едим гунилер яъне ишқи ятимон бо тахаллуси асия нақшофарӣ кардааст. соли 2015 ӯ дар силсилафилми эвим нақшофарӣ кардааст. аз соли 2015 то соли 2016 ӯ дар силсилафилми киригин чичеклер бо тахаллуси зейнаб нақшофарӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар силсилафилмҳои гуҷебе бо тахаллуси мара, келоглан бо тахаллуси чангӯз ва боз дар силсилафилми савашчӣ яъне ҷанговар бо тахаллуси сӯ нақшофарӣ кардааст. аз соли 2017 то соли 2019 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи сӯз яъне қавл бо тахаллуси сӯ нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар силсилафилми бекарлиға феда нақшофарӣ кардааст. соли 2020 ӯ дар силсилафилми рандман нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳои худро нависед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёр мададгоротон бод.